салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунанд. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. Байни Нави Куралик ва Барону Шахер чӣ гап шидагиай ва барои чӣ ай гурӯҳҳошон буромаданд? Дар ҷавоби саволо баъзеҳо мегӯянд ки ҳама садай, аммо бошем дар ин барнома баъзе секретчиҳорам мегӯем. Асабот хароб боша, лучши то охирша тамошо накун. Навик ва Ралик дрепере ки не интернет созай, ма просто я шӯхӣ кардам. Навик ва Ралик дрепере ки айни ҳол машҳур ва сермухлисанд. Як вақтҳои дар як лейбл бо номи I-Team буданд. I-Team хай бисёри мухлисои рэп медонанд ки чӣ хел трекҳо мекардану киё буданд дар уҷа. нафарое ки барои Барону Шахер кушода видеора тоқат мекунем, оиди ва ёрам суҳбат мешава. Дар зиндагӣ бисёр ҳолатҳое мешава ки фикр мекунем ки ҳеҷ вақт ҳамин ҳолатҳо алиш намешава. боварӣ дорем ки ин сурата бисёриҳо дида буданд ва ҳамон вақтҳо фикр мекарданд ки ҳамаи иё то охирам меистанд. чӣ хеле ки Навик МС мега? соли 2017 буд 19 март, вақте ки якм саҳар мухлисои рэпи тоҷик хестана дар сомонаи rap.tg сета треки нави мора бо номи группаи нав Rest Pro гӯш кардан ва беҳад ҳайрон шуда буданд ки мақсад чӣ ба ёи хелӣ кардан ду нафар I-Team биромада ва нафари сеюм аз як қатъи группа шидан туда-суда ва якм рӯз бениҳоят мақсад рӯзи вазбин буд. ҳақорату ҷангу нофаҳмӣ ва ҳамхалӣ не ки баъд дуюм сеюм рӯз аллакай мардум моро фаҳмиду бигем дар 2-3 рӯзи аввал гурӯҳи мо тонист ба дараҷаи даркории худаш бираса. бале, саҳар мухлисои рэп баъзеҳош хирсанд ва баъзеҳош гапое ки гуфтанаш хуб нест гуфтанд. Рости гап Rest Pro тез номша шинонд ва ҳамун даври замонда трекҳои Навик МС дар ҳама гӯшаву канори шаҳр мехонд. Ралик чени ҳозира машҳур набуд. хато намекунем агар ҳозир Ралика ситораи рэпам бигем. ҳамон вақтҳо отношенияи Rest Pro бо рептиҷа на он қадар хуб буд. аудиторияи рэпи тоҷикира треки дона-донаи Ралик ҷумон ва просмотрош ба миллион расид. Рости гап ин хел просмотра бисёр реперо орзу мекунанд. Хорошая шутка. вақте Ралик монанди ракета осмон мепарид, як минути дига бародаро бо дар бораи авлод медиарам гап мезанем. Да ладно, всем похуй, ты чё? вақте Ралик монанди ракета осмон мепарид, албатта ки дар Инстаграм ҳар хел приколчиҳо мебуромаданд ки қаҳрамони ӯ ролико Ралик буд. Компот, шоколад, меваги, дай ҷаҳондестемо беягон катаги, кетчупая, термосая, баклажкай Кока-Кола. Ничего не понимаю. Навик МС пешравиш кам шида буд ва дар чашми мухлис кам мебуромад. баъдан хабарҳо баромад ки треки дона-донара Навик МС навистай. ин хубай вақте савмесна як коре мекунӣ ки ба мардум сахт маъқул мешавад. дар барномаи меҳмони нохонда дар канали Репортал Ралик гуфт ки суми тексти дона-донара додай. дона-дона ма Навик навистагиай ва ма харидагиам ин аврӯз мақсад бигирем хато намекунем. барои чӣ ки 1 миллион гирифт ва ма қасума ютуб снимат кардам оз юра ма намедодам нито мешид. Навик МС бошам мега ки ман нагирифтам. Не нахаридам. Нахаридаш? Бесум падаркаш кадаги? чидар кор гап дурӯғ дар барномаи дурӯғ мегӯяд. баъдан хай гуфтам барномаи марида пештара гуфтам дар ин бора ҳама чӣ гапе дар дилам буд гуфтам. чӣ хеле ки Шахер мега? ма да ягон вигдам нестае ки ягон кас бинависа ки Барон чӣ ба розигриша накард, аммо ӯ да як соат бояд бифаҳмонам ки барои чӣ накард ё ки ӯ пулӣ намекира хурд. ма ӯ да як соат бифаҳмонам ки не нахурд, когда ма қатъи одам нестам, ма корбори хидмат мара савол метан ака Абдурозиқ барои чӣ 5 акен рафт ё ки ака Абдурозиқ чӣ ба ребнам байд нахондестай ё ки инаи трек чӣ маъне дорад, инаи ҷаш чӣ хеле. Барона мепурсанд, Абдурозиқа мепурсанд. ма ба ҳамин хотир биромадастам ки ҳамин саволо дига нашавад. гапҳо мумкин ба Навик МС-ра меомад, яъне дар бораи Ралик мепарсидан шаҳр. ай ҳамин сабабо ай Rest Pro рафт. ин чизора строго судид кардан мумкин нест, барое ки ҳама шайби ютуба. самое главное ки Наврӯз ва Рамазон отношенияҳошо хубай ва айни ҳол бародаранд.
шахер ира ки гуфта гап занем. Шахер кияй? Нафаре ки як вақто хунаш дар батло меҷӯшид ва ай тарафи хези авлод гап мезад. Нафаре ки ай пайдоиши авлод медиҳад дар бари барон рост буд. Нафаре ки дар видеои фоҳишаҳо қуш буд. Нафаре ки ба сари Абдурозиқ панҷакен рафт. Нафаре ки ай пушти авлод медиа батли ландмастер нарафт ва нафаре ки ай авлод медиа биромада канали худша бо номи як лимон кушод. Як лимон маънош чи ай? Бидонӣ дар комментария бинавис брат. мо бошем мерем далши. Ба фикрам ин историяро кӯтоҳ карда гуфтемтон ва чӣ хеле шахер мега сабаби баромаданаш дар гапаш наистодани барон буд. Чӣ гап боша морам дар якчанд фикроем. Шумо дар чӣ фикроен? Фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва хотиррасон мекунем ки шахер ва нави KMC як вақто дар як клан бо номи NP клан буданд ва ҳар як нафар ҳақ дорад ки дар ҷои маъқули худаш боша ва чизеро ки дастигирд мекуна ай худаш бина. Дар ин корро боша айб намекӯем чунки ҳамаш айби ютуб. ин буд барномаи имрӯзаи мо. Хайр дӯстон, худова нигаҳбони ҳар яктаи шумо. Лайк монда дар комментария фикрҳои худро нависед. То барномаи оянда обод бошед. Канали Нави варзишӣ барои дӯстдорони варзиш силка дар описиони дар омода обуна шавед ва аз хабарҳои нави варзишӣ бохабар шавед.